равобити ҳамкориҳои ду кишвари ба ҳам дӯсту бародар Тоҷикистону Туркманистон боз ҳам густурдатар хоҳад шуд. Ин ҳама дар заминаи сиёсати роҳбарияти олии дуҷониб ҳосил шуда, солҳо боз идома дорад. Баргузории рӯзҳои фарҳангии Туркманистон дар Тоҷикистон ки дар театри Давлатии академияи опера ва балети Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ оғоз гардид, дари ҳамкориҳои мутақобилан судмандро дар ин ҷода боз ҳам васеътар кушода кард. Дар маросими расмии оғози рӯзҳои фарҳангии Туркманистон дар кишвари мо, роҳбарияти вазоратҳои фарҳанги Тоҷикистон ва Туркманистон, намояндагони вазорату идораҳои дахлдор, мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. Зиминан таъкид гардид ки баргузории рӯзҳои фарҳангии ҷонибҳо дар кишварҳои ҳамдигар бо ташаббуси сарони ду давлат рӯи даст гирифта шуда, ин омил дар густариши муносибатҳои дӯстӣ байни мардумони ду давлат ва таҳкими робитаҳои бисёрҷонибаи Тоҷикистон ва Туркманистон саҳми назаррас мегузоранд. ҳамзамон ба ин восита робитаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ густариш меёбад, таъкид шуд дар ҳамоиш. Мы, соответственно, очень рады. Я хочу в первую очередь сказать большое спасибо нашим таджикским друзьям за предоставленную такую возможность в оперных театрах, еще прекрасных сценах таджикского прекрасного в Душанбе за выступление. Мы привезли с собой народное представление из фольклора, оперное, эстрадное. Наши танцоры будут показывать свои национальные танцы, эстрадные танцы. Поэтому хочу, пользуясь случаем, выразить огромную благодарность нашим лидерам нации, нашему президенту, вашему президенту за оказанную такую доверие, за выступление здесь в Таджикистане. Я думаю, наше выступление понравится нашим друзьям, нашему таджикскому народу, думаю, понравится, потому что таджикский народ также близок духом, как и туркменский народ. Қобил ва зикр аст ки барномаи мукаммали фарҳангиёни Туркманистон ҳамагӣ таъриху фарҳанг, расму оин ва суннатҳои мардуми бародари Туркманистонро бозгӯӣ менамуд. Суруду таронаҳои классикию муосир дар таҳияи беҳтарин ҳунармандони Туркманистон бо меҳру самимияти беандоза манзури ҳозирин гардонида шуда, бо кафкӯбиҳо истиқбол гардиданд. Бояд ёдовар шуд ки дар дораи баргузории рӯзҳои фарҳангии Туркманистон дар Тоҷикистон ҳамчунин намоиши мусаввара ва намунаи ҳунарҳои мардумии Туркманистон дар осорхонаи миллии Тоҷикистон баргузор хоҳад шуд. ҳамзамон дар ҷараёни баргузории рӯзҳои фарҳангӣ барномаи муштараки консертии устодони санъати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон шоми дӯстӣ баргузор мегардад. тибқи барномаи рӯзҳои фарҳангӣ дар назар дошта шудааст ки аҳли ҳунари Туркманистон ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ сафар намуда барномаи фарҳангиашонро манзури тамошобинон мегардонанд. рӯзҳои фарҳангии Туркманистон дар Тоҷикистон 5 апрели соли 2024 анҷом меёбанд.